Ассалому алайкум тамошобинони азиз ва меҳмонони ҳамешагии канали мо. Хуш омадед ба видеои имрӯза. Умед дорам ки видеои мо камакакам бошад, писанди шумо мегардад. Ҳозир ман мехоҳам барои шумо ҳамқад воикаи ҷинса нишон диҳам. Аз ами як модели мондагӣ будай. Нархаш 220 сомон, чӣ хеле ба мо гуфтан, Туркияй. То размери анами 50 дора. Инчунин анамхе сарафанои ҷинс ҳастай, маладёшкаи стили духтагиш, ҳам сиёша дора, ҳам вайша кабудша приталин духтагиай. Марҳамат бинед, агар дар кор бошад, нависед. Ино аз сарафано 180 сомон, анамин намудош бо нигиндорш 10 сомонай, амиқа ба фикрам қиматтаракай. Нархи донаяй, дӯстони азиз, касоне ки оптум мегиранд, нархҳо арзонтар бо мешавад. Набинед, сиёшам ҳаст сарафана ва анами чишам ҳаст, кабудшам ҳаст. Инчунин ҷада беҳад куртои хушрӯви ҷинс ҳастай, дӯстони азиз. И ҷинсҳо нархҳошон аз 180 сомон сар мешава то 300 сомона. Марҳамат бинед, хел куртоҳо бисёр буданд, ҳар якеира пурсида, мисол савдогара нороҳат накунам гуфта, ман хеб умумӣ пурсидам ки аз чанд сум то чанд сума сар меша, аз ҳама арзон шаву аз ҳама қиматша пурсидам. ҳамин қадар ҷавоб доданд. Хулос тамошобинони азиз, агар барои шумо дар кор бошад, анаи стилаш вай будай. Анаи намудош большимеркаяй, то размери 56 дора. Куртоҳо, дӯстони азиз, турки навистагиай, дар биркошон ҳамаш турки навистагиай ва чӣ хеле ки ба мо ҳам савдогар фаҳмонд ки туркиян. Марҳамат бинед, медонам ки баъзеҳо менависанд ки Туркия қиматай 200 чанд нест, мисол то 300 сума нест. Дӯстони азиз, ман ҳам дидагӣ ҳастам ки мисол дар баъзе мағозаҳо ҳаст ки куртои туркӣ 500-600 сомонай. Ҳамина ман ҳичи гуфта наметонам, то на барое ки иҷада савдогар ба мо гуфтанд ки Туркияй бора мо худмон мебиёрем. Ина марҳамат гапе ки ба ман гуфтанд, ман ба шумо мерасонам ва дар ҳақиқатан ҳам дар анамин биркаҳошон истеҳсоли Туркия гуфта навишта шудааст. Ҷинсҳои тобистона, агар дар кор бошад, нависед. Дар ин ҷо бошад, дӯстони азиз, ҳамхе безрукавка ва жимпирора хостум ба шумо нишон диҳам. Нархҳои ино аз 70 сомон, ҳамин безрукавкара аз 70 сомон сар мешава то 150-160 сомона. Ина бинед, ино 70 сомаш нест. Ва инам ҳамхе умумӣ карда гуфтанд ки безрукавкая аз ҳама арзонмон 70 сомон ва аз ҳама қимати мо то 150-160 сомонай. ман ҳозир иҷа чанд намуд безрукавка шумода нишон медиҳам. Агар харидор бошед, мисол гирифтанӣ бошед, ман бо рафта мепурсам ки интихоб кардаи шумо чанд сумаяй. Жимпиро бошанд, жимпир аз анамин 100 намедонам 20 сомон ба фикрам сар мешавад то 300 сомона. Бисёр ҳам жимпирои хушрӯ доранд. 300 сомоншон рости дар вай омадай. Дар камера омадагӣ нестай, бахшиши зиёд. Ман намедонам ҳангоми ба навор гирифтан ва ба навор гирифта будам, шояд кӯдакҳо ҳангоми бо телефон бозӣ кардан ҳамо кадраро далит карда бошанд. Инҷа дар ҳангоми монтаж мебинам ки нестай, анамун 300 сомонаҳош хушрӯво буданд. Хулос набинед безрукавкаош чанд намудай ва жимпирош. Марҳамат, ози ряди болоша нишон медиҳам, жимпиранд. Жимпирои ҳам дароз доранд, ҳам калта. Безрукавкаошон ҳам чӣ хеле ки аҳамият дода истодаед, ҳам дароз ҳастанд, ҳам калташ, ҳам тунуктараш ҳаст дар иҷа, ҳам ғафстаракаш. Анаи болошам безрукавка. Безрукавка ҳам вай дора, ҳам маламерка дора, ҳам большимерка дора. Марҳамат, тамошо кунед. иҷада анамхел жимпиро чӣ тавре ки дида истодаед, жимпирои хушрӯи дароз. Остинашон бисёраш 3/4 омадагиай. ина хел безрукавкаи калтача. Жимпиршам бинед чӣ қадar хушрӯакай. Барои туққуз бисёртар мехаранд, барои арӯсако ҳамхе жимпирои
чӣ гум молодёжкаи нигиндориам хелера ҳанӯз сафеда дар назар дорум. ина инош бошад барои занҳо. и ғафстаракай остинуш 3/4 дӯстони азиз ҳамешам аҳамиятед агар харидор бошед. иҷада бошад дӯстони азиз хостум ба шумо на инамуд куртора нишон диҳам. курто ино материалошон мангояй нархаш 180 сомон. бисёр фасонаш хушрӯ. нархи донаша гуфтестам. ва як бори дигар худтон омада аз наздик бинед нарху наво бикунед ва харидорӣ намоед, зеро ки бозор хеле калон аст ва дар ҳар ҷо ҳар хел нарх фурӯхта мешавад. дар ҷа боша на ин намудош 150 сомонӣ бисёр аминоям хушрӯ то размерои 52 доранд. однотонни иноям материалошон амхе ваяй жатка манго жатка хулас бисёр ангои хушрӯ. ана ин намудо стилои туркӣ инам куртои туркӣ гуфтанд. нархи инош бошад 175 сомон. аз ин бо дигар хелшам ҳастай то размери 50 дора. рӯбашкои дароз бисёртар хоҳиш карда будам. ина бинед рӯбашкои дарози хушрӯ дӯстони азиз аз зону поён меиста. касоне ки хоҳиш карда будед ки пешниҳод гардонем анамин намуд вайёра рӯбашкои дароза. марҳамат бори дигар аз дурбо нишон диҳам. иҷа дӯстони азиз ҳамано ман аз анамон ҳафтум дарвоза ба навор гирифта истодам ва намин шортику майкаи чӣ духтарона чӣ бачагона ҳар хела будай нархошон иҷада умуман аз анами двой кош 50 сомонӣ гуфтанд 40 сомонӣ нархҳои оптимуш. ростӣ ма доставка намекунам детскира барое ки размерои детскира ёфтан қийтаракай барои ҳавай. марҳамат ма хостум барои шумо нишон диҳам то ин ки бинед ва омада хутон чизи дилхоҳтона суратша мисол гирифта ба наздикон равон кунед то ин ки барои шумо ёбанд барои фарзандони шумо. на духтараконашам ҳастай иношам ҳамхел нархошон 60 сум 70 сум 50 сум ҳамхел гуфтан ба мо двойкуҳош. бори куҷояй бори бишкекай бори хитояям хелай туркӣ нестан. туркиё қиматтаракан дӯстони азиз детскиёша. барои ҳавай як бори дигар ма ба шумо бо гап занам. дар ин ҷо бошад дӯстони азиз анамин намуд вайёра хостум нишон диҳам. паплинора паплинои навинка нусхаҳои атласӣ бурен сангои дизайнериша. як видео пеш ма барои шумо нишон дода будам сангои вайш буд дождикаш буд. ҳозир боша дар инҷа санги дизайнерай хостум бори дигар нишон диҳам. дар инҷа бошад ваян дубайскиёян иноям дизайнерскиян. дубайскиё дизайнерскиёшон аз 180 сомон сар мешавад то 200-220 сомона. ин ино бошанд ваян доинган доингои вай чӣ гумира дизайн 170 сомон нархшон нархи фурӯшуш ва ҳозир ман ҳамаша нархи донаша дар назар дорам. касоне ки оптин мегиранд бисёртар мегиранд ва ё дониста бошед ки боз ҳам ин нархҳо арзон мешавад аз нархе ки ман ба шумо пешниҳод кардам. ана ин нусхаҳо беҳад хушрӯванд. ино сангои дождикшам доранд сангои дизайнершам ҳаст. бинед чӣ қадар рангои хушрӯ. аз ин рангош бисёртаракай ҳамаша ман ба навор нагирифтам вале интизор бошед ва дигар рангошам шояд дар видеоҳои оянда пешниҳоди шумо гардонам. иноям нархошон амихе 170 сомон нархи донаш аз сабабе ки санг ҳозир камёфт шидагиай бозорда барои ҳавай ҳамин нархай. якчанд вақт пештарак ҳамин дизайнерскиё 150 сомон буд 160 сомонам буд. ҳозир ки чӣ хеле ки гуфтам аз сабаби санг кам будан камакак 10 сум 20 сум 15 сум нархҳо қиматтар шидан. ана 170 сомона инчунин анамихе паплини хушрӯви дизайнерский. марҳамат тамошо кунед кадомеш ки дар кор бошад нависед. мо доставка дорем тавассути почта ва чӣ хеле ки медонед бор ба Русия аз 3 ҳафта то 1 моҳ рафта мераса. агар хоҳишманд бошед дар WhatsApp нависед бо ма пратар мефаҳмонам. ана ин ранги медонед пудровый рангай
бисёр хушрӯ. Инчунин анам хелош ҳастай. 170 сомонӣ дизайниро. бори дигар такрор мекунам дӯстони азиз, аз сабабе ки ҳозир санг кам ёфтшидагиай, санги тоза дар бозор, барои ҳавай 10 сомон 20 сомон баъзе ҷошта анами дизайниро қиматтар шидян. яъне ки 170 шидагиян. вай оне ки будан пештарак ва ё 150 мефурӯхтем. ина марҳамат гулҳои нави доинг. хоҳишмандо, агар дар кор бошад, биёед и доингора ман аз тарафи пажарка 012 якум ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. омада бинед, аз наздик нарху наво карда, сипас харидорӣ намоед.